ассалому алайкум. нафароне ки варикатсели якум, дуюм ва сеюм дараҷа доранд, ҳаст маҳсулотҳои синтетикие ки мақсад аз қабили доруҳои трентал, троксирутин маз, флебодия, детралекс ҳаст аз ин маҳсулотҳо ва ҳаст боз якчанд навъи растаниҳое ки мақсад ҳамон қадди венозҳои мояддона тоза мекунад. албатта ки якум дараҷа хмел расмаша дар рӯи экран мемонам. аз ин ҳар як вақти хӯрокхӯрӣ атварша чой мекунен ва мисоли вай менӯшен, як пиёлаи муҳлати истифодабарӣ 1 моҳ то 20 рӯза, аз 20 рӯз то 1 моҳа истифода карда мешавад. аз 16 сола боло мардҳо истифода мебаранд инҳоро. ва боз таблеткае ҳаст ки арбифлекс ном дорад ва метавонед ки аз инҳо истифода баред ва албатта ки таблеткаҳоро метавонед бо дастурамали духтурҳо албатта иҷро намоед ва истифода баред. ва растаниҳое ки маҳсулотҳое ки турш ҳастанд, яъне ба мисоли лимӯ, ба мисоли олуча ҳастанд, метавонанд ки аз инҳо компот карда нӯшанд. муҳлати истифодабарӣ дар рӯзаш 3 маротиба як пиёлаи, албатта ки варикатсели шумо тоза мешавад. худованд ёру мададгор ва бо шумо будам доктор Аминов Рабонӣ.